рамзи кории ирландӣ Конор Макгрегор рақиби амрикоии худ Доналд Серонеро дар 40 сонияи давраи аввал шикаст дод. Ин рақобати аввалин Макгрегор пас аз шикаст дар соли 2018 аз дасти Нурмагомедов мебошад. рақиби навбатии Конор Макгрегор рамзи кории русиягӣ қаҳрамони UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов мешавад. дар ин бора президенти UFC Доналд Вайт дар нишасти хабарӣ дар Лас-Вегас гуфт: қаҳрамони собиқи UFC рамзи кории ирландӣ Конор Макгрегор рақиби амрикоии худ Доналд Серонеро дар 40 сонияи давраи аввал шикаст дод. Ин рақобати аввалини Макгрегор пас аз шикаст дар соли 2018 аз дасти Нурмагомедов мебошад. Конор имрӯз олӣ буд. беҳтар аз дигар рақобатҳо ӯ бисёр мехоҳад бо Ҳабиб реванш дошта бошад. пас аз рақобати имрӯза реванши онҳо муҳимтарин дар таърих хоҳад буд. ин рақобат бояд навбатӣ шавад, гуфт Вайт. раҳбари UFC бовар дорад, ки реванш ба варзишкори ирландӣ барои мероси Нурмагомедов бисёр муҳим аст. ӯ Конорро зад. агар ӯ Тони Фергюсонро мағлуб кунад ва боз Конорро шикаст диҳад, фаъолияти варзишиашро пас аз шикаст додани беҳтаринҳо бо омори 30 пирӯзӣ ва ягон мағлубият шаҳр аз идора метавонад анҷом диҳад. ин кори бесобиқа мешавад, изҳор дошт Вайт. Ҳабиб Нурмагомедов соли 2018 дар доираи рақобати UFC 229 Конор Макгрегорро мағлуб карда буд. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? ин бояд рӯй диҳад, ҳамин сол бояд рӯй диҳад, чунки Ҳабиб хоҳад нахоҳад мебарад ба ҷанг бо Конор Макгрегор. шумо чӣ фикр доред? Кӣ мезанад? Конор мезанад ё Ҳабиб бозам?